22 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои анҷом додани боздиди давлатӣ вориди шаҳри Боку пойтахти ҷумҳурии Озарбойҷон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии ба номи Ҳайдар Алиев меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро бо эҳтирому самимияти хос муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Озарбойҷон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. ба хотири пазироии сатҳи баланди меҳмони олимақом фурудгоҳ бо парчамҳои давлатии ду кишвар оро ёфта, роҳрав бо қолини сабз кустурда шуд ва аз ду канори он қаровули фахрӣ саф кашид. бисту май дар доираи сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Озарбойҷон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри Боку ба нишони эҳтиром ба таъриху тамаддун шахсиятҳои маъруф ва шаҳидони ин кишвар дар назди оромгоҳи роҳбари умумимиллии Озарбойҷон Ҳайдар Алиев, ҳамсари Ҳайдар Алиев Зарифа Алиева ва дар назди гулхани ҷовидони шаҳидони Озарбойҷон гулчанбар гузошта хотираи неки онҳоро пос доштанд. дар маросими гулчанбаргузорӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҳайати расмии ҷумҳурии тоҷикистон ва намояндагони воломақоми ҳукумати ҷумҳурии Озарбойҷон ҳамроҳӣ намуданд.